Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ин ҷо факултети химия, биология ва географияи Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ мебошад. Соли гузашта Пешвои миллат дар паёми худ 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ эълон намуданд, ки ин бисёр кори хуб аст. Дар ҳамин замина чанде пештар дар донишгоҳ, дар ҳамин факултет, дар доираи татбиқи лоиҳаи рушди таҳсилоти олӣ, такмили барномаҳои таълимии ихтисоси биология, биотехнология вобаста ба талаботи бозори меҳнат, бо кӯмак ва дастгирии Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчунин Бонки ҷаҳонии рушд бо маблағи 1 миллион сомонӣ озмоишгоҳи замонавии биотехнология таъсис дода шуд. Имрӯз бошад, ба ин озмоишгоҳ бо маблағи 353 ҳазор сомонӣ навтарин таҷҳизот ворид гардид. Бояд қайд кунем, ки дар озмоишгоҳи биотехнология донишҷӯён дониши назариявии худро дар амалия таҷриба мекунанд ва ин метавонад дониши онҳоро рушд ва такомул бидиҳад. Мо меравем, аз фаъолияти ин озмоишгоҳ ба шумо гузорише таҳия мекунем. Рафтем. Хуб, озмоишгоҳи биохимия ворид мешавем. Ассалому алайкум. Э, марҳамат, марҳамат, марҳамат. Бахшиш, бахшиш, аюҷа бош, аюҷа бошен, аюҷа бошен. Аку вақте ки вориди лаборатория мешавед, озмоишгоҳ инҷа қоидаи хича дорад. Шумо бояд аз берун ки омадаги, инҷа хлор қатишудаги. Шумо салом кардем, мумкин набуд салом кардем. Ха, аки бахшидан мумкин не, ки аллакай аввал ворид кишидед. Марҳамат, аз инҷа метавонед ки як халати сафеду бахил бигиред. Донишҷӯам аз ин истифода мекунанд? Ин аслан барои донишҷӯе ки дар дарси амалӣ ё озмоишгоҳ гузаронда мешавад, аввал аз ин ҷо хилат мепӯшанд, хилати сафед. Хоб, ва қонунҳои биологии озмоишгоҳ шумо бояд тигмошо вай дорад, ин хел тигмошоно озод андозед, вайш кунед. Хоб, хоб, метавонед, устод, шумо ки аз берун омадагем, барои дезинфексия карданатон аз ин бахило як карата истифода баред. Марҳамат кунед, марҳамат кунед, устод, ҳатман, ҳатман истифода баред. Аз дастпӯшакҳои мо метавонед шумо як карата ки ҳастанд истифода баред. Барои шумо аз берун ворид мешавед, ҳар хел микробу ҳар озмоишгоҳ ҳастанд. Ҳатман ҳар касе ки дар ин ҷо ворид мешавад, фарқ надорад, мудири лаборатория аст, омӯзгор аст, лаборант аст, донишҷӯ аст, касе ки набошад, аз инҳо ҳатман истифода бояд бубарад. Устод, аз ҳаминҷо мо аз ин ҷо, агар шумо навори видеоӣ дошта бошед, мо манзур ҳастем, ки ниқобе ки барои вай истифода мебарем, ба шумо барои ҳангоми гап задан ба шумо вай мешавад. Мо метавонем барои шумо истифода бариша вай кунем. Хайр, баъд аз ин ҷо вай метиҳем. Саломат бошед, устод, саломат бошед. Вайша метавонем ки аз ин ҷо шуморо вай мо ҳама шуморо вай карата истифода бари вай дорад. Ин чи аст? Антисептик. Вай маҳлули антисептикӣ, зидди вирусӣ, ки ҳатман инҷо барои дохилшавӣ вай мешавад. Инҷо ҳатман бо хлор вай шидагӣ аст. Саломат бошед, саломат, марҳамат кунед, марҳамат. Шумо агар ин сард яхдоне ки барои сард нигоҳ дошта мешавад, аслан дохили ин реагентҳои химиявӣ ҳастанд, ки барои тадқиқотҳои озмоишӣ истифода бояд бошанд, дар ҳарорати вай доим бояд нигоҳ дошта шаванд. Бале, бале, ҳарорати доимӣ. Агар ҳарорат иваз шавад, вай миқдори нигоҳдории худ, ҳар як чинаки воҳидӣ нигоҳдории худашонро дорад. Агар ин мувозинат камтар вай шавад, аз кор вай шуданашон, барое ки ниҳоят нархи гарон доранд, аз хориҷи кишвар шуда. Қайд мекунам, ки устод Қулаев Шоҳмурод мудири кафедраи биология ва методикаи таълими он, ҳамчунин роҳбари ҳамин озмоишгоҳе ки биохимия мебошанд. Хуб, устод, дар ин ҷо чи аст? Биотехнология озмоишгоҳ. Ин ҳамаш реагентҳое ки дар ин ҷо шумо мебинед барои вобаста. Ин ҷо барои чӣ мегӯянд, ҷуздоне ки бояд рафи ки донишҷӯ либосҳои худашро иваз мекунад. Яъне хилати сафед мебошад ва худашонро ба ҷо мемонад. Ана акнун инҷа дар инҳо чи ҳастанд? Аз рӯи қоида дар ҳар як озмоишгоҳе ки мешавад, инҷо мо бояд вай дошта бошем, мизи шустушӯй дошта бошем. Яъне он маҳлулое ки истифода мебарем ҳатман дар инҷо шуста ва дар асбоби махсуси хушконидан дорем, дар он ҷо мехушконем ва инҷо овезон кардани ино ҳамаш барои вай доранд. Инҷо аквадистиллятор мегӯянд, яъне дастгоҳе ҳаст ки оба муқаттар мекунад. Ин ҳатман дар ҳамо аккумулятори мошин истифода бурда мешавад. Не, аккумулятора ба забони тоҷикӣ хаёфтам шуд. Яъне оби муқаттар, оби дистиллятсия шуда. Яъне дар як соат метавонад то 4 литр обро дистиллятсия карда ба мо пешниҳод кунад. Аллакай мо инҷо ин обро маҳлули тайёр дорем. Барое ки ҳар як озмоиши мо гузаронда мешавад, ҳатман бо оби дистиллятсия. Ин беҳад барои мо ниҳоят зарур аст. Ин дастгоҳ, чунки ҳозир дар гузашта бо мо суҳбат муайян мешавад, боз мебинем. Инҷо вай дорем мо, нақшаи корӣ дорем. Инҷо бале, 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 дар асоси нақшаи корӣ озмоишгоҳӣ мешавад. Инҷо барои бехатарии сӯхту. Яъне донишҷӯён дарсҳои амалии худро дар ин ҷо, лабораторияи амалии худро дар ин ҷо бевосита аз фанҳои биотехнология огоҳ шудем ки боз ба озмоишгоҳи шумо ба миқдори 5000 сомонӣ боз навтарин таҷҳизот ворид гардид. Бале, бале, бале. Муборак шавад. Саломат бошед. Ин дар доираи лоиҳаи рушди таҳсилоти олӣ аст, яъне сохтани озмоишгоҳи биотехнология. Мо ин грантро бурида будем, дар байни донишгоҳҳо озмун эълон шуда буд. Ин озмунро мо ғолиб омадем ва ин таҷҳизотҳо аллакай аз пули вай харидорӣ шуданд ва бевосита дар ин ҷо кӯмаки худи сарвари донишгоҳ, ректори муҳтарам Мирализода Абдусалом Мустафо мебошад, ки мо ба чунин навовариҳо дар соли, яъне барномаи давлати рушди 20-солаи омӯзиши табиатшиносӣ илмҳои дақиқ аст, мо бо дута лаборатория дига сохта ба истифода рӯзҳои наздик медиҳем, ки ин дар масоили вай мешавад. Ин аслан дастгоҳе аст ки лабораторияи сайёр. Ин лабораторияи сайёр аст. Мо метавонем ки бале, бале, бале. Бале, ин метавонем ки бо ҳангоми сафар, яъне озмоишҳое ки дар он ҷо гузаронда мешавад, ин ҳатман масалан омӯзиши таркиби химиявӣ, таркиби хоя муайян кардани намудҳои дар он ҷо мешавад. Мо ҳатман аз ин чӣ кор мекунем? Истифода мебарем, чунки мо метавонем ки обро ё хокро дар ин ҷо оварда ташхисот, яъне ташхис гузаронем ва метавонем ки ба воситаи ин дар ҷои яъне донишҷӯён ҳангоми масалан таҷрибаомӯзии саҳроӣ инро ҳатман бо худ мебаранд. Яъне касе ки вай метавонад, мо метавонем дар назди мо чоҳи амудии нав ба истифода дода шуда дар донишгоҳ. Аллакай мо вайро барои озмоиш дар ин ҷо обаша муайян кардем, вайро истифода бурдан мумкин аст. Яъне бале, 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 барои истифодабарӣ иҷоза додан мумкин аст. Ин дастгоҳе ҳаст, ин рефрактометр аст. Масалан бибинед чӣ қадар. Ин барои муайян кардани инҷа се намуд, 1, 2, 3 намуд дорем. Мо машруботи алкоголӣ мегӯянд, яъне спиртиро, яъне ӯ пиво бошад, ӯ коньяк бошад, виски бошад, дигар бошад, ин қатъи мо метавонем муайян кунем. Сифаташро дар ин ҷо муайян кардан мумкин 100%. Инаш бошад дастгоҳе ки асалро муайян мекунад. Асалро? Асал. Асали табиӣ тоза, агар вақти харидорӣ мешавад, дар ҳозир сохта аст ки чанд карат шакарро ҷӯшонда ба шакли қиёми оварда асали тоза гуфтан фурӯшандаҳо вай мекунанд. Дар ин ҷо мо 100% онҳоро таҳлил карда метавонем. Бале, бале, ин озмоишӣ аст, лабораторияи мо озмоишӣ аст, не ки дар давраи ин мо метавонем ки дар ин озмоишгоҳ чӣ кунем? Онро муайян кунем. Хуб, ин дастгоҳе аст ки ба воситаи мобилӣ аст. Инам метавонем ки мо ранги телефони мобилӣ чикор кунем? Истифода барем. Ино метавонем ранги телефони мобилӣ истифода барем. Хуб, ина ҳангоме ки дар киса муайян кардани нитрати таркиби маҳсулоти озуқаворӣ, яъне меваҷот ваяш. Ҳозир дар барномаи ваяш ҳастанд. Шумо метавонед ки дар монитор ваяш монед. Устоди муҳтарам, ин дастгоҳ шумонед. Инаш дигар ваяша буред. Айҷа буро. Ваяша буро. Буро айҷа буро. Хуб. Ин дро. Ин шумо айни муддао омадед. Ин кас тадқиқотчӣ ҳастанд, корҳои тадқиқотӣ доранд. Ҳангоми кор мо дар вай мекунем. Инам бибинед, ҳамин дастгоҳе ки дар даст, яъне мобилӣ аст. Ино метавонем ки мо дар бозор истифода барем. Яъне меваҷоте ки картошка ё помидор ё ки вай дорем харидорӣ мекунем, аз инҷо даро, инҷо калонтар, аз инҷо даро, инҷо даро, инҷо инам ишора, инам ишора даро, даро, инам ишора даро, калонтар. Хуб, бибинед, об ҳам метавонем мо бисанҷем. Ҳатто обро метавонем бисанҷем. Нигоҳ кунед, ин ранги кабуд, яъне обро истеъмол кардан мумкин аст. Агар ранги зард бошад, об камтар таркибаш вай аст, истеъмол кардан аст. Ранги сурх додагӣ бошад, вай мо метавонем ки тамоман инҷо додагӣ. Дар таърихи истифода бариш об ранги сурх дошта бошад, мо метавонем ки вая истифода бурда наметавонем. Мо вая истифода бурда наметавонем. Ин дастгоҳи навбатиам, хуб, ин pH метр аст. Барои санҷидани ҳарорат, хуб, намнокӣ. Ин аз батареяи махсус, ино бибинем, батареяи махсуси бо номи крон. Батареяи махсуси бо номи крон дорад. Ҳаҷми вайшам истеҳсоли Амрико аст. Истеҳсоли Амрико аст. Аллакай мо метавонем дар инам тадқиқотҳои худро чикор кунем? Ба таври сайёр, хуб, истифода барем. Ин вазифаи асосии ин дастгоҳ аз чӣ иборат аст? Дастгоҳ таркиби ҳарорат, намӣ ва шӯрашавии хокро ба мо чикор мекунад? Ин аллакай бинед. Индикатор мегӯям. Барои чен кардани pH, ҳарорати намӣ, намудҳои гуногуни хок таъризиш. Мо ҳарорату намӣ вайшам дар он метавонем чикор кунем? Бар аъло истифода барем. Бибинед, ина нишондиҳандаҳои таркиби хок ҳам дар ин мо аллакай метавонем вайша бибинем ки барои чӣ растанӣ нашъунамо намекунад, барои чӣ дарахт нашъунамояш чи аст? Хок. Қобилияти сабзишаш суст мешавад. Мо таркиби хока бояд аввал санҷида бароем ва нишондодҳое ки ин ҳастанд, талабот бовоста ба хок, дар инҷо меъёраш ина барои гандум маҳсулотҳое ки дар инҷо ҳастанд аллакай нишон дода шудааст. Яъне масалан боғҳои ботаникӣ ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ҳатман аз ин васеъ бояд истифода аз ин ҳар як ҳатто кишоварз чи биология вай бошад, метавонад баръало аз ин истифода барад. Ина бибинед, ин микроскоп аст. Микроскоп барои чи? Яъне пурбин мегӯем мо. Пурбин, бале. Зарабин. Ин зарабин барои омӯзиш аст. Ина бибинед миқдораш чӣ қадар. Аз ин дар инҷо ҳозир шумораш 10 адад аст. Дар ин синфхона ва дар синфхонае ки ҳозир бо таҷҳизонида мешавад, унҷо ҳам бо 10 адади дигар аз ин оварда мешавад. Чунки ба навбат ҳар як ду донишҷӯ дар як шумораи 20 нафар ҷои нишаст таъмин шудагӣ аст ва 2 нафар аз як таи метавонанд баръало чо кунанд? Истифода баранд. Инашам лабораторияи сайёра аст. Бале, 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 барои муайян кардани ина бибинед. Инам барои муайян кардани намуди асал. Бибинед, дар ҳар як вай бар худаш чикор мекунад? Нишондиҳандааш гуфта шудааст. Истифодабариам ваям дар ин чи дода шудааст. Ин аллакай таҷҳизотҳои нав ҳастанд. Яъне дар тӯли 76 сол дар донишгоҳ ин навтарин чизҳо аст, ки бо кӯмаки ректори донишгоҳ ба факултети мо дастрас шудааст. Яъне навовариҳои вай доранд. Ин аз он муносибати масалан донишҷӯён бояд бисёр нозук бошад. Ин қоидаи дар аввали дарс омӯзондани бале бале маводҳои химиявӣ вай доранд ва ҳар як донишҷӯ дар китоби махсусе, ки мо инҷо дорем, қайди омӯзгор донишҷӯ бо сабти ном ва дастхаташ дар ин китоби махсус дар ин ҷо гирифта мешавад, номи мавзӯи дарс сабт мешавад ва қоидаҳои истифодабарии бехатарӣ омӯзонида мешавад дар дарси якум ва доимо огоҳ карда мешавад. Ҳолате мешавад, ки маҳлули химиявӣ ба даст, ба чашм, ба он ҷо зарар расониданаш мумкин аст. Мо бояд ҳатман аз оби хунук чӣ шуста шавем, яъне истифодабарии ина дастпӯшакҳо як. Боз дар ин ҷо дорем ин таҷҳизотҳое, ки бале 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 ин таҷҳизотҳое, ки ҳозир шумо мебинед, ин аллакай чӣ нав ворид шудан барои синфхонаи дуюм дар ин ҷо дида мешавад. Аз инҳо метавонанд, яъне ин бале айнакҳое, ки бале бале бояд чӣ ба шумо тарзи истифода чашм истифода барем. Мо мегирем донишҷӯ як дона ҳангоми агар таҷрибаҳои вай дошта бошем. Инҳо барои вай дорем тадқиқот, ки вақте ки мо дар микроскоп инҷо мегузаронем, масалан мо бояд ҳозир дар инҷо як чизро бубинем, аз ин ҳатман дар истифода мебарем. Ин меъёри ченаки хича дорад. Аз инҷо мо метавонем ки ба вай чӣ кор кунем, регулировкаи вай дошта бошем. Ҳар як меъёри ченаки дар инҷо нишон додагӣ аст, ина барои вай гирифтани ваям ҳар як вайша тол дода гирифтани. Ин намудҳо дорад барои ташхиси ҳамон мисол. Бале бале бале, зарабин қатъи бояд вайша бибинем. Ҳатто бибинед, зарабинҳо ҳам барое ки дар ташхис надошта бошанд, мо аз инҳо барои истифодабарӣ, чунки ин бояд вай бошад. Бале бале бале, озод ки бар ин вай накунад. Ин тарозу аст, тарозуе ки чиҳоро масалан метавонед дар инҷо аз шумо миллиграмм, вале ченаке ки масалан мо агар мо бояд тайёр кунем барои маҳсулотҳо, инҷо меъёри грамми миллиграмми вай меъёри муайянаш дода шудааст. Дар ин тарозу мо метавонем чӣ кунем, баркашем. Ин дастгоҳ инкубатор аст. Инкубатор бо номи фитотрон ба кор мебарорем. Айни ҳол мо метавонем чӣ кор кунем дар ин парвариши ҳуҷайраи растанӣ. Бале бале, дар дохили ин мо метавонем ба воситаи як барномаи таълимӣ, яъне як дастури таълимӣ бо номи парвариши ҳуҷайраҳои растанӣ мо аллакай аз чоп мебарорем. Дар асоси дастур озмоишҳои лабораторӣ дар инҷо гузаронда мешавад. Мо метавонем ки ба воситаи ҳуҷайра аз инҷо чӣ кор кунем, зиёд кардан, яъне дар инҷо парвариш меёбад дар ҳарорати муайян. Аз инҷо бале бале бале, аз инҷо масалан кадом растанӣ дар кадом ҳарорат ҳуҷайраш ба ин бояд чӣ бошад, тобовар бошад. Аз ин бале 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 бале, ино дастгоҳро мо метавонем. Ин барои хушконидан аст. Аз инҷо мо чизҳое ки бояд дошта бошем, бояд миқдори камтар ҳарорат хушконем. Аслан дар инҷо чӣ кор мекунем, масалан бибинем фабрикаҳое дорем, мо инҷо мехушконем, чунки ин барои мо ниҳоят чи аст, зарур аст ҳарорати. Шумо агар шумо дида бошед, бале, кушта мешавад дар Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҳозир Академияи миллӣ, барои пешгирӣ аз симоб чим хеле ниқоби барои бемории ковид-19 карда буданд, ҳатман дар ин чӣ медоштанд, инҷо нигоҳ медоштанд, баъд барои истифодабарӣ вай олимон барои пешниҳод карда буданд. Як миқдори вай дорад муайяни худат. Ин дастгоҳ спектрофотометр ном дорад, барои муайян кардани ҳуҷайраи растаниҳо. Инам ҳамчун вай чикор мекунем, истифода мебарем. Ин барои чӣ мегӯянд, мешалка, барои чанд карат ҳарорати тобхӯришон ниҳоят зиёд аст. Дар ин ҷо мо метавонем ки давр занонем. Ин эвапоратор аст. Эвапоратор барои гирифтани равғани растанӣ. Ина мо метавонем чикор кунем дар ҳарорати муайян, яъне ин тоб мехӯрад, ин тоб мехӯрад, инҷо об мемонем, ҳарорати бадан ин дар инҷо равғани растаниро мо чикор мекунем, ба даст меорем. Дар ин ҷо чиё ин бибинед, аллакай барои кор, дар кор инҷо бояд чӣ бошад? Ҳатман он маҳлули тиббӣ антисептикӣ истифода бурда мешавад, мизро мешӯем, инҷо ҳарорати муайян мешавад, инро ба кор медарорем. Бале, бодкаш аст, бодкаш, яъне ҷуздони бодкаше ки инҷо корро ҳатман бехатар карда, аз инҷо ҳаворо вай карда мебарад. Бибинед, агар мо маҳлуле дошта бошем, инро дар инҷо истифода баришам, ҳараш. Бале, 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 ҳар як вайшам дорад. Хоб, ҳозир ба шумо як чизро нишон медиҳем. Бибинед, хусаҳое ки нигоҳ кунед, зараррасониҳои чӣ? Гандум, заминҳои кишт. Бибинед, аллакай мо аз инҳо хусаҳо бо ном ба ҳар яки ина, яъне бо туру азилқадамҳо муҳаққиқи кафедраи биология методика италион дар омӯзиши бумчашмҳои, яъне шапаракҳои бумчашме ки дар минтақаи Кӯлоб ҳастанд, тадқиқоти илмии кори худро бурда истодааст. Яъне кори рисолаи номро, тадқиқоташро бояд анҷом диҳад. Ин аллакай барои мо чи аст? Пешравӣ аст. Яъне пешравиҳо дар ин самт дида мешавад. Бале, бале, бале. Ин ҳам дастгоҳе аст, пурбини ду карата. Ду карата, ду чанд ин таълимӣ аст, ин аллакай озмоишӣ аст. Мо метавонем ки дар ин аллакай тасаввур ҳамин озмоишҳое ки масалан дар беморхонаҳо мегзаронанд, аз ҳамин истифода мебаранд. Намудҳои чандкарата ҳам доранд ки таҳлили хун мегзаронанд ё ки ягон вирусу ягон микроб муайян мекунанд, аллакай аз инҳо метавонанд чикор кунанд, истифода баранд. Ин дастгоҳ? Ин дастгоҳ барои обро ду карат ба воситаи чӣ? Магнитӣ. Яъне ҳамин маҳлуле ки мо бояд дар ҳамин ҷо ба воситаи даст вай мекунем, ин аллакай вай дорад, ина бинед, дар таркибаш магнит. Хоб мемонем, бояд агар маҳлуле ки ҳаминҷа дошта бошем, ино ба кор медарорем. Ина бибинед, аз инҷо барои зиёд худаш омехта. Бале, барои худаш дар муҳолати муайян рақами ҳарорат чанд дар кор аст, бо чанд бошад, аллакай вая ба кор медарорад. Метавонем ки суръати ҳаракатша тезтар монем, метавонем ки оҳиста монем. Маҳлуле як аст ки вай дорад. Суръати ҳаракаташ дучанд, дучанд, дучанд зиёд мешавад. Ин дастгоҳ чи аст? Ин дастгоҳе ҳаст ки ҳамон аквадистилляторе ки оба ниҳоят муқаттар мекунад, яъне оби мурда. Об мурдаро муайян мекунад? Оба мурда мегардад, яъне обе ки тамоман таркиби элементҳои химиявиаш ба куллӣ чӣ мешавад, яъне тоза мешавад. Ин дастгоҳ барои ду карата ё се карата оба чикор кардан, муқаттар кардан, яъне барои истифода будан. Ин барои муайян кардани таркиби сафедаи растаниҳо аст. Ин барои pH аст, таркиби оба муайян кардан. Электрофарез аст. Ин лампаҳои фиолетивӣ барои агар мо ягон кори лаборатория дар инҷо карда бошем, ҳозир мо вориди инҷо шудем, агар хоҳем ки мо пагоҳ бо кор кунем, дар ҳаҷми 15 дақиқа бо меъёри вай инро ба кор медарорем ва аз берун инро бо ин дастгоҳаш идора кардан мумкин аст. Бале, покза вай чӣ дорад? Барои покиза, ба пуррагӣ покиза кардани муҳити бактериологӣ, яъне он вирусу он бактерияҳо дар ин ҷо ҳастанд, ба пуррагӣ инҳо дар 4-5 ҷо мо вая мемонем, яъне дар ин тараф, дар он тараф, тарафе ки мо бояд кор аз берун идора карда мешавад, бояд дар дохил одам набошад, чунки нурҳои ултрабунафш ба одам, ба организми одам зарар. Чанд дақиқа устод? 15 дақиқа. 15 дақиқа ба пуррагӣ синфхона дар ҳарорати 30 дараҷа Аз ген микроб бале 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 бале. Ино метавонем ки аз берун мо масалан устод метавонанд ки шаҳрвандон дар хонаҳо не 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 ин барои фақат барои ҳамин дастгоҳҳои таҷҳизотҳое ки дар ин ҷо мо дорем. Аз ин мо метавонем ки ба пурра аз ҳуҷайраи растанӣ истифода барем дар дохили муайян кардани инам барои таҷҳизоти вай дорам. Инаш ҳам барои ба кор дарории ҳарорате ки мо колба ва ё ки вайро мемонем дар ин ҷо, ина ба монанди вай, инам ба монанди ҳамун тарозу вайша обам чор мекунад, омехта мекунад. Ин тарозуе ҳаст ки электронӣ аст. Дар ин мо метавонем чикор кунем? Ба пуррагӣ ҳамон ченаки меъёре ки дар бо мо дар кор аст, миллиграмм бо миллиграмм, ҳатто ҳамонам ина додагӣ аст, грамм миллиграмм дар ин ҷо ҳақиқани. Ин бодкаш, бодкаш ба қувваи барқ кор мекунад. Инам фиолетовый худаша дорад. Ҳолато да истифода бурдан мумкин? Ҳолате ки ин ҷо бояд кор кунем, ҳатман ҳолати корӣ дорад. Хоб худаш безарар мегардонад. Ултрафиолетовый ваюша дар ин ҷо дорад. Ин ба қувваи барқ аст, яъне бодкаши чӣ? Барқӣ. Инашам дар ин ҷо гуфта гузаштем. Мо дидем лампаҳои спиртӣ ҳангоми чӣ таҷриба гузаронем, мо ҳатман бо гугирд ино дар мегиронем. Бале, ҳангоми таҷриба гузарондан дар ин маҳлул чӣ мешавад? Истифода бурда мешавад. Хуб, барои ченакҳое ки гирифтанд мо аз махсус таҷҳизоти бибинед, ковшак бибинед, инҷо сода дорем, ковшакҳои махсус ки ба воситаи чӣ вай грамма дар ин гирифта мешавад. Метавонем дар ин бигирем. Марҳамат. Тарзи истифодабарӣ ҳатман аввал ба донишҷӯ нишон дода мешавад. Хоб, ино дастгоҳе ки мо бояд чикор кунем, дар ягон вай бошад ё бошад, ба воситаи вай чикор мекунем? Ина хоб безарар аст, вале қоидаи барои худ чӣ дорад? Вай дорад, яъне махсус омӯзонда мешавад. Дар ин ҷо аз ин лаъличаҳои шишагин чашка Петри, бо номи чашка Петри, ки барои парвариши ҳуҷайра аст, бениҳоят ин зарур аст. Яъне махсус ташноб мегӯям, филтрӣ дорад. Дар ин ҷо мемонем, мо метавонем тухми растанӣ ягон ҳуҷайра бошад дар дастгоҳи инкубаторӣ инро вогузор кунем ва дар ҳарорати муайян дар ин чӣ шавад? Парвариш шавад. Баъд аз он ҳатман бо маҳлули спиртӣ шуста тоза карда шуда ба ҷои худ вогузор карда мешавад. Саломат бошед, устод. Шумо хеле назар ҳастед. Инҳо сипосномаҳое ки ба шумо тақдим шудаастанд барои семинари махсус аз тарафи, бале, чӣ мегӯянд, дар доираи лоиҳаи рушди таҳсилот Абдулбосит Қурбонӣ тренери лоиҳа буданд аз хориҷи кишвар ва Марио Бобоев аз доктори илмҳои биологӣ, яъне лоиҳа аз дохили кишвар, яъне барои лоиҳа бояд аз хориҷ ва дохили кишвар ҳатман олимҳо чи муаззаф бояд мешуданд ва дар ин корам мо даст ёфтем. Аз тарафи онҳо семинари махсус барои истифодаи методҳои таҳлилӣ дар озмоишгоҳи биотехнология гузаронида шуд. Ба ҳамаи омӯзгорон дар тӯли 2 ҳафта омӯзонидани ҳар як дастгоҳро истифодабарӣ. Бале, бале, соҳиби сертификат, бале, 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 бале. Аллакай ба ҳар як иштирокчии фаъоле ки дар он ҷо иштирок карда аз натиҷаҳо бархурдор шуда буданд бо сертификат. Устод, ба фикрам дар ҳамин сертификат масалан сарфароз гардонида шудам. Дар ҳамин бора хориҷи кишварам сафар доштед? Бале, бале, дар доираи ҳамин лоиҳа мо ба шаҳри Новосибир, яъне боғи ботаникии шаҳри Новосибир, Федератсияи Россия сафари корӣ доштем барои омӯзиши озмоишгоҳи биотехнология. Яъне дар он ҷо мо дониши худро 6 нафар омӯзгор сайқал доду омада ба омӯзгоро ва донишҷӯёне ки дар ин ҷо ҳастанд ҳатман он таҷрибаҳое ки дар он ҷо гирифтагем инҷо амалӣ гардонда истодаем. Аллакай 3-4 муҳаққиқи мо дар ин озмоишгоҳ корҳои худро аллакай дар Ахбори Академияи илмҳо ва дар хориҷи кишвар бибинед, дар Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон мақола, хоб, дар паёми Мичуринский аграрный паём дорад дар хориҷи кишвар, мақолаҳои худро дар воситаи ин ба воситаи чоп. Бале, бале. Хоҳиши донишҷӯён, устод? Аллакай дар ин самт, дар ин самт, бале, бале, дар ин самт аллакай магистранти курси дуюми мо Фазилов Раҷабалӣ дар озмуни вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ҷои дуюмро сазовор шуда буд, яъне вай прогресси илмию техникӣ кори худро пешниҳод карда буд, яъне хокиҳои маъмул, яъне он хазандагони дашти Ҷум, маъмулгоҳи дашти Ҷум. Ин кори озмоишӣ дар тадқиқоти ҳамин магистрро дар бо дипломи дараҷаи дуюм қадрдонӣ шуда буд. Яъне дар доираи ҳамин озмоишҳо маҳфили зистшиносӣ дар ин ҷо амал мекунад ва зиёда аз 150 нафар донишҷӯён дар он ҷо аъзо ҳастанд ва узви фаъоли инҳо доим дар семинарҳо, дар конференс, олимпиадаҳо, озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҳастанд. Масалан, Расулов Кароматулло, бибинед, ифтихорномаҳое дорад, ки дар ҷумҳуриям ҷои намоёнро, дар вилоят ҳам ҷои дуюмро, аллакай сатҳи илм олимпиадаи ҷумҳуриявии дар илмҳои табиии рӯзӣ аллакай ҷои дуюмро дар ҷумҳурӣ гирифта будем. Саломат бошед, устод. Ин буд гузориши мо аз озмоишгоҳи биотехнологияи факултети химия, биология ва географияи Донишгоҳи давлатии Кӯлоб. Саломат ва бардам бошед.